ассалому алайкум дӯстони азиз. Бас ҳамаи он нафароне ки аз шаҳри Новосибирск ба воситаи ҳамон камазе ки мо реклама карда истода будем борҳои худро роҳӣ кардагӣ ҳастам. Пагоҳ рӯзи 23 августи соли 2023 рӯзи чоршанбе дар шаҳри Панҷакен дар назди бозори Ҳумо тақсимоти бор мешавад. Ногуфта намонад ки ин охирон рекламаву наворе аст ки мо аз сафари дуру дарози Федератсияи Русия пешкаши шумо мегардонем. Ногуфта намонад ки шуморо бо тӯҳфаҳои хотирмон сарфароз мегардонанд ҳамин ронандаҳо. Фақат онҷо якчанд ба шахсоне ки бахташон хандидагӣ ҳаст пешниҳод карда мешавад. Ман фикр мекунам ин бозии мо ба қимор намедорояд, зеро ки мо ба ягон нафар билет нафурӯхтем, ба ягон нафар пули зиёдатӣ ба ғайр аз бор нагирифтем. Ба ҳамин хотир ҳар гуна суханҳо нанависед. бозии мо ба қимор намедорояд, танҳо билет кашида мешавад ба он шахсоне ки бахташон хандид аз дохили он нафароне ки бор супоридагӣ буданд. як тӯҳфаҳои ночиз ҳам бошад, ба ҳар ҳол ин меҳру муҳаббати ҳамин ронандаҳо аст. қабул мефармоед? биёед, мо шуморо интизор ҳастем. Пагоҳ дар шаҳри Панҷакен рӯзи чоршанбе 23 августи соли 2023.